беинтизомӣ ҳангоми дораи воситаи нақлиёт ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ метавонад ҳолати воқеии садаманокиро ба вуҷуд оварад ки оқибат нафари ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта маҷрӯҳ ё аз ҳаёт маҳрум мешавад таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки аксаран шитобкории иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ сабабгори рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мегардад масалан санаи сеюи июл тахминан соати бистуду ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи камаз мирзоев тоҳирхуҷа акбар хуҷаевич соили таваллудаш 1ч истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти лораки ноҳияи мазшоҳ ҳангоми ҳаракат дар километри сесаду сиюҳафтуми шоҳроҳи душанбеи хуҷанд чаноқ дар ҳудуди ноҳияи бобоҷон ғафуров бехатари ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобили роҳ баромада ба автомашини тамғаи таёта кемри таҳти идораи ронанда обидов маҳмад обид азиз ахмедович соли таваллудаш ҳазонаначор истиқоматкунандаи деҳаи азизободи ноҳияи мазшоҳ бархӯрдааст пас аз рух додани ҳодиса дар ҳамин вақту соат аз самти гардиши ороми шоҳрои мазкур ба самти ноҳияи мазшоҳ авфтомашинаи боркашти тамғаи синотрак таҳти идораи шаҳрванди ҷумҳурии ӯзбекистон ҷуманов шаҳзод хайрулло уғлӣ соли таваллудаш 1 ҳаркат карда истода аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиёти бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста бо қисми пешаш ба бордони қисми қафои воситаи нақлиёти танғаи камаз бархурд аст ки вазъи сазаманоки боз ҳам шадидтар мешавад дар натиҷаи бархурди нақлиётҳои мазкур ронандаи воситаи нақлиёти танғаи таёта кемри маҳмад обид обидов аз ҷароҳатои وزنی برداشتش در جای حادثه به هلاکت رسیده رونندهی واسطه نقلیات بورکش تمغه سینو جراحات جسمانی برداشت به بیمارخانه مرکزی نوحیه مسچا بستری گردیده است بوز همین گونه یک نو عهده برای روننده رو که موجب مرگ انسان گردید بازرسی دولتی اتومبیلی در شهر خوجند با قید گرفت سنه 8 ایول تقریبا ساعت 11 روننده واسطه نقلیات تمغای اوپل اسرا جمایوا زبونیسو امیر بکوفنا سال تولدش 1997 اسقامت کننده شهر خوجند هنگام حرکت در کوچه камоли хуҷандии шаҳри хуҷанд аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиёти бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста дар рӯ барои мағозаи анис пиёдагард зани шастсола сокини маҳаллаи ҳаждаҳуми шаҳри хуҷандро пахш намудааст ки бо бардошти ҷароҳатҳои ҷисмонӣ худи ҳамон рӯз пиёдагард дар беморхонаи клиникавии рақами яки шаҳри хуҷанд ба ҳалокат мерасад бо манзури садамаҳои мазкур бозрасии давлатии автомобилӣ ба кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ эҳтиёткориро тавсия дода таъкид менамояд ки суръати ҳаракатро ҳеҷ гоҳ аз меъёри муқаррар кардашуда зиёд накунанд ва ҳатман қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд зеро чунин муносибат гарави саломатӣ ва бехатарии ҳар як шаҳрванд аст